салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Садои Туҷи. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамони филми Хомиен ва Садокат Орхан Бикли ба шумо маълумот диҳем. Барои пешрафти кори мову шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. Барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд. Ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. Садои Туҷи тақдим мекунад. Орхан Бикли 26 октябри соли 1985 дар шаҳри Измити, Туркия ба дунё омадааст. номи падараш Азиз Бикли мебошад. Орхан Бикли инчунин 7 бародари дигар низ дорад. Орхан литсей бо номи Намак Камалро хатм кардааст. ӯ касбу ҳунарпешагиро дар давраи мактабӣ оғоз намуда буд. вақте ки ӯ дар мактаб мехонд, ӯ бо як ҳунарпешаи театрӣ вом мехӯрад ва дар ҳамон сол Орхан дар театри ҳамон мактаб ҳунарпешагиро шурӯъ мекунад. Орхан Бикли унвони беҳтаринро дар байни мактаббачагон ишғол намуд, яъне ҷойи аввалро гирифт. ин ҷоиза ӯро бисёр завқманд гардонид барои ҳунарманд шуданаш. дар ҳамон сол ӯ дар театри Коҷайлишеҳир корро шурӯъ мекунад. албатта вақте ки ӯ корро шурӯъ кард, ҳунарашро бисёр дӯст дошт. вай беҳтарин намоишҳоро бо беҳтарин нақшҳо ба даст овард ва ӯ ба донишгоҳи консерватории давлатии шаҳри Истанбул дохил шуд. Орхан Бикли 4 сол дар донишгоҳ таҳсил кард ва дар давоми таҳсилаш ӯ дар театрҳо нақшофарӣ кард. илова бар ин, ҳар як пешниҳодҳое аз силсила филмҳои телевизионӣ пешниҳод мешуд, ӯ ҳамчун яке аз фаъолон иштирок мекард. ӯ баъди хатми донишгоҳ 6 моҳ ба ягон коре даст намезад. баъди ҳама ин бекориҳо ба ӯ як таклифи хубе шуд ва ӯ ин таклифро қабул кард. ин таклиф ҳамкорӣ бо телевизиони Саманойлу дар силсила филми Колама, яъне Хомиен буд. баробари силсила филми Коламаро сар карданаш, ҳаёташ ба куллӣ тағйир ёфт. акнун ӯ яке аз дӯстдорон дар байни миллионҳо гашт. дар филм ӯ нақши асосиро мебозид ва дар гурӯҳашон одами махсус гашт. дар силсила филми Колама ӯ ҳамчун характери Ийгитро гирифт. баъди филми Колама ба ӯ боз як таклифи хубе аз тарафи телевизиони Саманойлу шуд ва ӯ ин таклифро қабул кард. ин пешниҳоди силсила филми Экиб 1, яъне гурӯҳи якум буд, ки мо ин филмро ҳамчун филми Садокат мешиносем. дар ин филм ӯ ҳамчун Акиф бо муваффақият ҳунарнамоӣ кард. ногуфта намонад, Орхан Бикли оиладор аст ва ӯ соҳиби як духтарчаи дӯстрояк низ мебошад.